салом бинандагони хабартиҷӣ. Ман дар шумо гуфтаниям ки имрӯз ҳоло Дубай, Саудовская Аравия хеле ҳам тез шукуфта истодааст ва ҳоло як капсуле сохтанд ки капсулаи будущее дар ягон рӯи олам нест. Кумитаҳои роҳҳо ва нақлиёти Дубай лоиҳаи роҳи баландсуръати кабелиро эълон кард. 26 феврали 2020 чоршанбе созишномаи истеҳсоли капсулаҳои осмонӣ дар байни РТА ва ширкати Бэйнкар, ки ба нақлиёти шаҳрӣ тахассус ёфтааст, баста шудааст. Дар шабака видео дар бораи он интишор ёфт, ки он симчӯбии ояндаи шаҳрро чӣ гуна тасвир мекунад. дар хатти кабелҳои аз истгоҳҳои атрофии метрои мавҷуда дар Дубай ҷойгиршуда нишон дода шудааст ва дар чаҳчӯб капсулаҳое, ки дар шоҳроҳи Шайх Заид меистанд, нишон дода шуданд. мошини ноқилӣ дар масофаи 15 километр тӯл мекашад ва 21 истгоҳро бо қобилияти интиқоли 8400 мусофир дар як самт дорад. бояд қайд кард, ки ин намуди технологияи баландтехнологӣ чанд вақт дар амурат таҳия шуда буд. моҳи феврали соли 2019 шайх Муҳаммад бин Рашид, ноиби президенти Амуроти Муттаҳидаи Араб ва ҳокими Дубай, ва инчунин шаҳзода Вали Шайх Ҳамдан бин Муҳаммад бо пратитабҳои пешниҳодшуда дар Дубай хеле мухаттамаи худро карда буд, ки имрӯз соли 2020 ва онҳо хуш доранд то соли 2025 ин капсуларо сохта битамом мекунанд ва онҳо одамҳои Дубай метавонанд бо ин капсула гарданд, чунки метро ҳам дигар дар кор намешавад ва Дубай яке аз шаҳрҳое мебошад, ки шаҳри будущее аст ва мо бояд ки рафта бинем. Ҳар як инсон бояд равад бинад онҷоро ва кӣ рафтааст, кӣ нарафтааст ҳатман нависед.